مگر پدر را دوست داشتن امر وجدان نیست؟ مگر پیروی پدر شدن این از اخلاق حمیده فرزند نیست؟ مگر پدر را همیشه در یاد داشتن این سبب نشأ و نمای همگونه دختر و پسر نیست؟ همین طور هم هست. бешак хизмат ба падару модар ба ҷо овардани ҳурмату эҳтироми онҳо вазифа ва қарзи инсонии ҳар як фарзанд мебошад, зеро ки онҳо ширинтарин лаҳзаҳои ҳаёт ва ҳамаи меҳру садоқати худро барои ба камол расонидан ва таълиму тарбияи фарзандон мебахшанд. падару модар соябони сар маҳфили тарбиявие ки дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри хуҷанд ба номи юсуфхон исоқӣ баргузор гардид, маҳз ба ҳамин мавзӯъ бахшида шуд. бояд гуфт ки ин иқдом дар асоси паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба эҳтиром ва қадр намудани падару модар тибқи нақшаи факултети кори табобатӣ ва кафедраи забони давлатӣ роҳандозӣ гардида басо муҳим ва саривақтӣ аст. меҳмони маҳфил устоди сухан олими соҳаи илми адабиётшиносӣ доктори илмҳои филологӣ профессор Низомиддин Муродӣ дар оғоз каломро аз ёдбуди Юсуфхон Исоқӣ ки муассиса ба номи ин шахсияти бузург гузошта шудааст оғоз намуда аз дӯстии шодравон Муродии Хуҷандӣ бо Исоқӣ ёдовар шуд. аз китобе бо ном Меҳри тобони олами тиб барои иштирокчиён чанд навиштаҳоро хонд. дар таърихи тибби ниёгон садҳо китоб навишта шудааст, вале барои мо табибон дар байни онҳо китоби Муҳаммад Закариёи Розӣ тибби рӯҳонӣ ҳамчун дастури беҳтарин ба ҳисоб меравад. суханони зерини ин мутафаккири барҷаста барои ман қутбнамои фаъолият гардид. ман яке аз асрори пешравӣ ва ситораи тобони илми тиб шудани ба Шихон Исоқӣ аст. ҳурмату эҳтироми падару модар, постдоштани ҳаққи онҳо барои ҳар халқу миллат яке аз мавзӯъҳои меҳварии меъёрҳои ахлоқӣ маҳсуб гардида ҳамеша дар мадди назари аҳли ҷомеа қарор дорад. дар идомаи чорабинӣ профессор Низомиддин Муродӣ аз паёми пешвои муаззими миллат сухан карда наворҳои пурмуҳтаворо аз гуфторҳои сарвари давлат пешкашӣ ҳозирӣ намуд. қайд карда шуд ки гузаштагони мо дар мавриди эҳтироми падару модар ҳазорҳо панду қиссаҳои ҳикматомез гуфтанд ки ҳама саршор аз меҳру муҳаббат, ғамхорию шафқат ва постдоштани ҳурмати волидон мебошад. барои муассир гардидани маҳфил доктори илмҳои филологӣ Низомиддин Муродӣ доир ба мақоми падар ва дӯст доштани модар панду андарсҳои бузургон ва гуфторҳои тарбиявиро ироа намуд. صد جان و دل فدای یک مدعای مادر، فتح و گشایش آرد دستی دعای مادر. بشنید گر صدایم دنیای سخت گوشان، انگیزه شاید از الله های مادر. дар ҳақиқат мо бояд бо падару модари хеш ҳамеша накӯ рафтору хушмуомила, мушфиқу меҳрубон ва ҳалиму қадрдон бошем то дар зиндагӣ соҳиби обрӯю эътибор ва баракати рӯзгор гардем. дар анҷоми маҳфил декани факултети кори табобатӣ Шӯҳрат Ашрафзода ва мушовири директор Манзура Раҳимова ва профессор Низомиддин Муродӣ барои иштирок ва баромади муассиру муҳим арзи сипоси роҳбарияти муассиса ва аҳли нишастро расониданд. устодон ва донишҷӯёни муассиса аз ин вохӯрӣ ки басо пурмаҳсулу муфид буд ғизои маънавӣ бардоштанд. Рамзия Ҷӯраева, Қобилҷон Шарипов, Азия.